сентябр дар мусобиқа иштирок карда ҷои якум гирифтам. Медал, диплом, кубок, ифтихорнома гирифтам. Шормуртазоеви Довуд. дар тӯли 2 сол шудааст ки тамрин мекунам дар мусобиқаҳои муҳорибавӣ Панкратион, сатҳи ҷумҳурии ҳамашон гузаштанд. дар 10-12 мусобиқа баромад кард. ҳамашон дар ҷои якуми шидак. хеле хуб баромад кард. фаъол буд, дар ҳамаи мусобиқаҳо фаъол аст. бо ҳаракат мекунем ки мақсад тайёр кунем дигар мусобиқаҳо дар гӯрояд парчами ватана бардорем. дар хона омадан мо бо ман Довуҷон ва бародарам ки устоди варзиш мебошад ӯро назорат мекунем, мебинем ки чӣ хел усулҳоро иҷро мекунад, кадом усулҳо ай дасташ меояд, кадом усул намеояд. ба ӯ тавсия метиҳем ки нақи усулҳото дуруст иҷро кардаистед ва ин усулро мисол нодуруст иҷро кардаистеда якҷоя бо Довуҷон кор мекунем. شوم و ورزشگری نامی